Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони ютуб канали мо Насим Теҷи. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон, худованд нигаҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, дар навори имза хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ба шумора реклама мекунем ва касоне ки ранги ҳама якамон мошин, хона, замин ягон техника барои реклама кардан ки фурӯхтан дошта бошед, ҳатман дар ватсаби мо 911 32 43 44 суратоша ёки видеоша қадри маълумотҳои пуррааш дар ватсап равон кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. Ва дӯстон нагуфта намонад ки мо телеграм канал кушодаги ҳастем. Аз ҳаматон хоҳиш мекунем ҳатман бидорен дар канали мо подписатсия кунед. Силкаи телеграм канали мо дар таги комментария закрепид шудааст. Ба ҳаматон дӯстон тамошо бифаровад. Раҳмати калон барои дастгиритон. Салом дӯстони азиз, касоне ки бор дошта бошед, марҳамат ба ширкати Акаи Парвиз муроҷиат кунед. Борҳои шуморо аз Москва ва Московская област гирифта ба ҳама ҷойҳои Тоҷикистон равон мекунад. Дӯстони азиз, ин бародармона 1 сол шид мо рекламаш кардесем. Алҳамдулилло ки борҳои мардумро бурда расондеса бе ягон мушкиле ва 100% одами боварнок мебошад. Марҳамат аз номи сумонаи мо Насим Теҷи салом расонед. Одамҳои заминдор ва одамҳои заминфурӯш, марҳамат ҳама эълона бо диққат гӯш кунед. Як акамон гуфтагие ки салому алайкум бордоро, мада замин дар корай аз шаҳри Душанбе, яъне ки аз ноҳияи Шоҳмансур то 5-6 сотиқа бошад мешавад. Аз ҳама муҳим ҳуҷҷатош қонунӣ бошад. То 350 000 сомония харида метавонам. Агар ягон кас дошта бошад замини фурӯшӣ ё ин ки хонаи қадимӣ ҳам бошад, мешавад. Ба хотири заминаш гуфтагие ки ман худам мехармшад. Номерои ватсап қадӣ метавонед муроҷиат кунед ва гуфтагия дӯстон ки кадоме ки чӣ варианте дорад метавонед пешниҳод кунед. Агар дар дигар ноҳия ҳам бошад, мешавад. Фақат шумо пешниҳод кунед, яъне ки дар ватсап муроҷиат кунед. Рақамҳои ватсап якамон +7 921 901 7015 қадӣ метавонед муроҷиат кунед. Марҳамат дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Навбаҳор гуфтагиай. 4 дар хона ҳастае, ремонтҳои беҳтарин, сарошна фурӯхта мешавад гуфтагиай. Дар 8.5 сотиқ замин сохта шудааст. 2 подвали калон дорад. Нархша гуфтем 280 000 сомониш мега. Боз муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. Рақамҳо барои тамос дар экрани шумо. Обу свет мушкилӣ нест, арзон мешавад. Документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. Гуфтагие ки ба ҳама 44 қадӣ хона фурӯхта мешавад. Марҳамат дар ватсапашон метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ана акнун ин сеюм эълона бо диққат гӯш кунед. Як бародармон сарошна хонаша мефурӯшад. Аз сабабе ки писараш бемор ҳастае, сарошна бо нархи арзон мефурӯшаш. Хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Таиланд гуфтагиай. 5 дар хонаи барак сохтагиай ва дар 6 сотиқ замин. 6 сотиқ замини масоҳати хона. Нархша 170 000 сомониш мега. гуфтагиай дӯстон сарошна фурӯшиай. ҳавзи 15 тонага об дорад. Нархша дӯстон гуфтем 170. Иншоалло ки одами камкирани хадр бошад, боз 1 сум 2 сум дигар савдо мешавад. Савдо дар назди ҳамин хона. Рақамҳои ватсаби соҳибхона 918 46 45 76 қадӣ метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба чорумин эълони имрӯза. Хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастае, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, маҳаллаи Уртабуз, яъне ки заправкои боло гуфтагиан. хулоса ҳамон тарафо. 4 дар хона, масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай, яъне ки дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. Хона ремонтҳои беҳтарин, сохтмонаш навай. хулоса нархша 370 мега. Рақамҳо барои тамос 981
06 77 77 қади метавонед занг бизанед ва ба хотири меҳнати мо ҳатман яктая лайкро бизанед, дар канал обуна шавед. Зиндаву сарбаланд бошед. Раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. эълон ба ҳама хурду калон, ба ҳама мухлисон ва ба ҳама подписчикон. дӯстони азиз, касоне ки хонаҳои фурӯшӣ дошта мехоҳед ки реклама карда фурӯшиша, марҳамат дар ватсап муроҷиат кунед. иншоалло ки реклама карда фурӯхта медиҳем. рақамҳои ватсаби 911 32 43 44. дар ватсап суратҳоша қатъӣ ва маълумотҳои пуррааш муроҷиат кунед. реклама карда фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. ва дӯстони азиз, мегузарем ба панҷумин хонаи фурӯшиамон. қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати Нури Ваҳдат. хона иборат аз 2 ҳуҷра ва пешдолон дорад. калидор, кухни, ҳаммом, баня. айни ҳол як хонааш тайёр, метавонед дар ои зиндагӣ кунед. шкатур ва монтажи дарунии хонаҳо тайёр ҳастанд. заминаш бошад 7 сотиқ иборат аст. документош ҳамаш 100% тайёрай. масъалаи свет ва обинӯшокӣ проблема нестай. ҳамаш дар назди хона. харидори аниқ бошӣ, биёд аз пеш гуфтагиак тамошо кунед хонара, боз савдо мешавад. нархи хонара айни ҳол 145 000 сомониш мегӯяд. марҳамат, харидорҳо метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳасте ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Карими Исмоил, деҳаи Истиқлол. хона хулоса бо хишти пухта сохта шудааст. 4 дар хона мебошад ва 9 сотиқ замин дӯстон. нархи хонара 320 000 сомониш мегӯяд. боз камтараки дигар савдо мешавад. гирду атрофи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ. хона айни ҳол коробка ҳастай. боради азиз, даро тиреза часпондагӣ ҳастай. хона гуфтем бо хишти пухта сохта шудааст. марҳамат, метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, марҳамат, касоне ки аз шаҳри Бохтар хона гуфтагӣ буд, хонаи фурӯшӣ ҳасте. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, деҳаи Димитров гуфтагиай. 4 дар хона ва дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. гирду атрофи хона маҳкам. хона бо пеноблок бардоштагиай. тирезаҳо часпондагӣ ҳастанд. нархи хонара 345 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос 409 89 13 13 қади метавонед ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳаст. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, наздикии бозори Ҳоҷи Шариф, маҳаллаи Кирпични гуфтагиам. маҳаллаи Кирпични, яъне ки шароитош 100% ҳастанд. медурои зиндагӣ мекунӣ. илтимос, кадомо ки конкретни харидор бошад, ҳамо одамо занг бизананд. 3 дар хона ҳастай ва яъне ки сотиқи заминша нависагӣ нестай. хона бо сексияам алиш мешавад. даруни шаҳр бошад. аз 1 то 5 этажа. нархи хонара 300 000 сомониш мегӯяд. марҳамат, харидорҳо метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, даҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон. 4 дар хона, хулоса кухни, баня, ошхона дорад. ина марҳамат, даруни хона тамошо кунед ки чӣ хел гулдохтага, яъне ки чӣ хел ремонтҳои хуб кардагӣ ҳастанд. 4 дар хона гуфтем ва дар 7 сотиқ замин сохта шудааст. дар ноҳияи Данғара, деҳаи Саргазон, 4 дар хона, 7 сотиқ замин. нархи хонара 250 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона
555 52 33 40 میتونید مراجعت کنید. دوستان عزیز، خانه فروشی است قرار دارد در ناحیه خراسان، کوچه نوبنیاد 4 در خانه و در 7 سوتق زمین ساخته شده است. این مرحمت کسانی که در کامنتر می نویسند که اکی نسیم دجا التماس از ناحیه خراسان خانه با نوار بگی. خانه فروشی گفتیم در ناحیه خراسان، کوچه نوبنیاد، گرد و اطرافش محکم، دروازه چسباندگی، 7 سوتق زمین، نرخش 315,000 سومانش میگه. این مرحمت در اون خانه را با دقت تماشا کنید. مرحمت خلل ها میتونید زنگ بزنید. و دوستان عزیز، اعلان نوبتیمون این آخرین اعلان است که کوارتر فروشی قرار دارد در شهر کلاب، کوچه بورباد گفتگی. سه خانگاه 60 کوادرات متر در 4 اتاج می باشد. کوارتر فروشمون در 4 اتاج می باشد. سه خانگاه 60 کوادرات متر، نرخش 420,000 سومانش میگه. رقم ها برای تماس برآمدن با صاحب خانه 985 17 77 08 میتونید در تماس شوید. و دوستان عزیز، واقعی سربلند و خانه آباد باشید. دستگیری ما را فراموش نگیرید. دستگیر شما پیشنهاد خداوند نگهبان باشد. خیر تا ویدیو آینده زنده و سربلند باشید.